Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарон, хоҳарон, ин бародари мо Тоҳир Абдусаломович номдора. Душанбе санаи 18 январ инҷа Москвада мошин мезанаш ва аз ҷои ҳодиса мегреза. Хулоса бас кори мисол дар баниса мерасонемаш, мебинан устухони сараш шикастагӣ ва як чиликаш ва маблағи ҷарроҳира 500 000 талаб мекунанд ва барои просто ҳамуҷа ховшиданаш дар як шабонаруш 8 000 талаб мекунанд. ва ай сабабе ки мисол шароитша надоштем, ҳам мо ҳам худаш мисол наздиконшам ана ай балниса мисол чиз карданд, ҷавоб доданд, яъне тамоман привязка ин ваям надорад, яъне зери назорати духтур нест. хулоса барои ҳамин ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем як дастгирӣ кунед, иншоаллоҳ, аз барои Аллоҳ фақат ин бародармона мисол намона.